ҳамдиёрони азиз, салому алайкум. қарор дорем дар шаҳри Ҳисор, дар деҳаи Шуроб. Шуроб аз ҳамин лави раҳ аст ва ба шумо ман нишон медиҳам палаки тарбузе ки ба тарзи қатрагӣ шинонда шудагӣ буд, зери плёнка, мана плёнкааш, плёнки сиёҳ ва ба тарзи қатрагӣ об дода шудагӣ буд. мана шлангҳои тарзи оби қатрагӣ ёдам даҳаст, дар стаканчик моҳи июн шинондагӣ буданд. дар баъд аз ин ҷо гандума гирифта шинонда буданд ва чунон тарбузи бисёре шуд ки мана бовар кунед, тирамо тамом шуда истодааст, ним шуда, ним гузашт. тарбузо заминда хоб, мана бинед, калон калонашро фурӯхтанд, майдаш заминда хоб, мана бинед чӣ қадар бисёр. ҳамдиёрони азиз, ин як санъати дуруст истифода бурдани замин аст ки аввал гандум гирифтанд, баъд ҳам хел тарбузе гирифтанд ки бо анам хел тарбуз дар замин хоб, бинед, ба гумонам ки гӯед инам бепулам метиҳанд ба шумо. набинед, калон калонаш ҳамаш ба фурӯш рафт. ҳай 3 кило 4 килош мондагӣ, 2 кило 3 кило 4 килош ҳаст. на болои клёнкаҳо пур. ҳамдиёрони азиз, дидед, мешудааст агар ки одамизод фикр кунад ба калааш, баъд аз 1 моҳ пеш аз он ки гандума медаравед, медонед ки 1 моҳ пеш медаравед, мана 25 июнба медаравед, на шумо, ёки 1 июлба. шумо 1 июн стаканчикда аллакай тарбузатонро мешинонеду 1 ваҷав 2 ваҷав карда мемонед, 1 ваҷав карда мемонед ва баъд гандума гирифтед, ҳамон замон заминро шудгор карда, мана анхел ҷӯя кашида, клёнка кашида мешинонед ва дар давоми 5 моҳ боз мана тарбузҳои беҳтаринро шумо мегиреду мефурӯшед. ҳа бинед замин чӣ хел тарбуз дорад, бинед, худатон шоҳид. дидед ин бачаҳои Ҳисор чӣ хел боақлона кор кардан имсол. якум дарав гандум гирифтанд, то гандум дарав шуданд 1 моҳ пеш дар стаканчик тарбузро шинонданд, зери плёнка. ман дида будам, навор нишон додагӣ будам ва имсол ин қадар, ва бинед дар охир чӣ қадар зиёдӣ кард ки мана бинед ҳамин тарбузҳо ҳамашон хел хоб замин ба хайна ҳоли мефурӯшад. ин ҳамаш майда майда ба фурӯш меравад. калон калонаш ҳоли рафт. мана як қисм калонашам мондагӣ, мана ҳа инҷода калонашам ҳаст. мана ҳамдиёрони азиз, ҳозир ман ба шумо нишон медиҳам ки ин мардако чӣ хел об доданд, обанбор сохтанд, таҷҳизотҳо часпонданд ва фикр мекунам ки ин тарбузи инҳо, ин тарбузҳо он таҷҳизотҳоро аллакай пулашро буровард. мана бинед, калон калон ҳоли ҳама дар замин хоб, калон калон, мана 4 кило 5 кило ин тарбузҳоро бинед. як мароки дагига мана баъд ман равам пеши таҷҳизоти обошон. ман ҳамдиёрони азиз, ин шоистаи аҳсан аст ин кор. ҳозир мерем ҷои об, чӣ хел об додан. ҳамдиёрони азиз, омадем назди таҷҳизоте ки тарбузҳо об дода шудааст. ҳо анамҷа ҷӯйбор мегузарад. пеши ҷӯйборро баланд карда, манами қубри ғавсе дарозро монда, манами қубри ғавсро монда, дохили ҳавз пури об мекунанд, худаш ҷорӣ шуда мебиёяд. ҳавз калон аст, тахминан як 20 ба 20 метр ҳаст, чуқуриашро намедонам ва дар ин ҷо таҷҳизотҳои пеши ҷаҳонӣ мондаган оиди таъминот бо оби қатрагӣ. 1 2 3 4 та ин филтр аст. мана ҷои барқаш, мана насосаш, мана аз ин ҷо мекашанд. дороҳоро чӣ селитр бошад, чӣ карбамид бошад, чӣ калий бошад,
در آب محلول میکنن، در داخل همین حوض میریزن و بعد همین نسوس کشیده برده با قطرگی در بیخ هر یک تربوز میدهد. و چنانه که دیدیم تربوز ها از چنان بسیار شدن که زیادیش زمین ده خوب است. همدوران عزیز کدام اگر خواهد صاحب پول شود، گندم بر وقتی رو میکارد از تیرمو، ماهی ایون دراو میکند. آخر ماهی ایون دراو کردن پس اول ماهی ایون علاقه در استکانچیک تربوزش رو میشنوند. همین گندم که دراو کرد استکانچیک رو میشنوند، همین کار رو میکند و چی میشود؟ زمین دو حاصلی بهترین میتیاد. این یکی از اصول با مدنیت، با معرفت استفاده برای زمین دو مرتبه حاصل میگیرید. حاصل نهایت خوب میگیرید. من دیدید من اینجا این تجهیزات های من دور رو اینجا میاندازم. من خطایی کردم. دور رو حوض میاندازم، دور رو اینجا میاندازم، محلول کرده اینجا میاندازم، از اینجا میکشد و با قبور برده من میبیارد. انا این قبوری اساسی ده قش میکند. این به خودش کار دارد، آسانک است. من دیدید турецкий будааст. Сулама системлари нависондагӣ аст. Ин турецкий будааст. Система оптии қатрагӣ. Мана инҷаш система управления. Мана инҷа релею кнопка мемондагиаш. Мана ҳамдиёрон азиз, ба шумо барои ёд гирифтан ман ҳаминро нишон додам. метавонед биёед ҳаминҷа қадра гузаред. аз ҳамин душанбе дуртар нест. исмак шуроб мана мортепами ҳаминҷа ҳамин ҳаст. ҳамашро тамошо мекунед. ҳамдиёрон азиз, дар паноҳи худо бошед. бо гурӯҳи ҳангурӯҳ бошед.